Талатбек Масудиқов, муовини раиси шӯрои амният, ва Ҷейнбек Кулубоев, раиси бахши сиёсати хориҷии ҳукумати Қирғизистон барои музокирот бо «Толибон» ба Кобул рафтанд. Ин гурӯҳ дар нимаи моҳи августи имсол назорат бар Афғонистонро ба даст гирифт. Забиулло Муҷоҳид, сухангӯи «Толибон», рӯзи 23 сентябр гуфт ду мансабдори баландпояи Қирғизистон бо сарпарасти вазорати корҳои хориҷии ҳукумати «Толибон» Амирхон Муттақӣ мулоқот карданд. Мақомоти Қирғизистон ҳанӯз хабарро тавзеҳ надоданд. Муҷоҳид мегӯяд Муттақӣ аз намояндагони Қирғизистон пазироӣ карда ба зарурати идомаи ҳамкорӣ ва ёриҳо таъкид кард. сухангӯи «Толибон» акси лаҳзаи мулоқотро низ дар Твиттер гузошт. Ин мулоқот дар ҳоле баргузор шуд ки ҷомеаи байналмилалӣ дар эътирофи ин гурӯҳи тундрав ба ҳайси ҳокими Афғонистон дар дуроҳа аст. дар айни замон мулло Муҳаммад Ҳасан Охунд, иҷрокунандаи вазифаи раиси ҳукумати «Толибон», рӯзи 21 сентябр дар Кобул бо намояндагони Русия, Чин ва Покистон мулоқот намуд. аввали ҳафтаи ҷорӣ президенти Ӯзбекистон дар маҷмаи умумии Созмони Милал дар Ню-Йорк гуфт, ин кишвари Осиёи Марказӣ интиқоли нафту барқро ба Афғонистон аз сар гирифтааст. дар ҳамин ҳол кишварҳои Осиёи Марказӣ ҳаммарз бо Афғонистон аз таҳдидҳои амниятӣ ва эҳтимоли омадани даҳҳо ҳазор гуреза аз Афғонистон дар ташвиш мебошанд. «Толибон» кӯшиш дорад итминон бидиҳад ки ба кишварҳои ҳамсоя ҳеҷ таҳдиде надорад.